иншаллоҳ кисодат хуб ҳастед. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак шавад. бародари азиз, марҳамат дар шаҳри Москва метрои Люблино даем ҳиҷомаи хайри муҳоҷир. ина бародарон омадагиян аллакай иша мақсад ҷо бигем хунша чӣ кардем ша нав ина банкаша моде. бародари азиз, бисёртар ҳами сарх меша пушто ай ҳисобе ки хинакӣ дорем. бародарон ҳамаи мо қариб простатит хинакӣ дар Москва мегардем, кор мекунем, хинакӣ дорем. ба ҳамин хотир бародари азиз, кам-кам биёен ҳиҷома кунем, наи фитобочка бидорем ки мақсад хинакира кам-кам бирорем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. бародари азиз, ин ҳамин номраи рӯи экране занг бизанем, биёем мо шуморо интизорем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба кулли модарои азиз, хоҳарои азиз, бародарои азиз, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад. худованд дар ин рӯзи беҳтарин, дар ин рӯзи муборак чӣ орзуву ҳавасе дорем, худованд барори кор насиб ва орзу овардатона амалӣ бигардонад. бародари азиз, боз ҳам мегӯм ҳазор раҳмати калон ки видеое ки бародареро ки мақсад пастава кадабдан заданша чӣ қадар паделитса кардем, лайк мондем, фикр ақидатон насен, бо мегӯнем ки аддуши ҳазор раҳмати калон. ва боз хоҳиш мекунам ки хабарои хуб қати видео кардистам. ҳазор раҳмат. боз ҳам мегӯм, хоҳиш мекунам ки раи мисли ҳама вақта лайк монен, фикр ҳақидат ҳатман дар комментари бинависен ва видеоро падилиста кунен, история кунен дар историётон монен агар имконият дошта бошен. ҳазор раҳмат ба падару модартон. ва хабари хуши аввал бародари азиз ҳамие ки ҳама рӯза дар телеграм бародари азиз модаро ҳастанд ҷои коро, бародаро ҳастанд ҷои коро ки ҳар рӯза пул метиҳад, ҷои кор меёванд барои бародарора, барои модарора, барои бародарора. дар комментари ма силка дар асбисаниам дар комментари силкаи комментари аму силкаи телеграм канал мона мемонум. ҳама рӯза қариб 10-15 та ҷои кор мепартем. метонем бародари азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз дар телеграм бидорем, подписатсия кунем. ҳар рӯза дар ҷои кор мешавад. бародари азиз, ҳар рӯза метонем ёки просто дар телеграмро хайри моҷӣ ки канали мо меброя бидорем подписатсия кунем. ҳама рӯза ҷои кор дар онҷа мешавад. мисол як одам ду одам дар ҷои кор дар мо видео карда наметонем барои як одам ду одам сразу дар онҷа мепартем, мақсад ҷои кор сада пайдо мешавад. баъд аввали аввал бародари азиз, аввали аввал ба хабари бад мерем ки видеое ки аввал дидем ки бародари мову шумора, бародаре ки ҳозир тамошо кардем, бародари мову шумо аст. дар ҳаёт ягон инсон бехато нест, ё гума хато надорум нест, ҳама хато дорад. шояд бародар ин мегӯ бисёре мегӯн ин кор бо мегӯм саволи ҳамин одам бидем. ман ҳамин видеоро пурраша дар телеграм мепартом, дар телеграм мепартом. бародари азиз, бидорем тамошо кунед. ин кор паставнои корай, боз ҳам мегӯмтон. ира қабдагиам пастава кардагиам. ин мина саволои провокативни метиям. ин мина саволои хушрӯ гӯш кунед. провокатсия намекисна ба ин ба тоҷики узбеку провокатсия касен қирғизоқати. ба ҳамин хотир бародари азиз, дар тари провокатсия дохил нашен, иро чиам нашен. иншоаллоҳ хапиденшон дар киҷоям бошанд. посолство ҳастай, ҳама намуҷи ҳастай. дар он метем иншоаллоҳ ҳама каса ариза мекунем. иншоаллоҳ ё ҷавоб мегӯянд. дар киҷой мехабинед набинед бародари азиз, ёро бибинед ва хабар битен. иншоаллоҳ ки ёро бояд ки мувофиқи қонун ҷавоб бигӯянд. то шуда ӯ қонун мегӯяд духтари 16 сола пеш меояд қонун хеле чунам ғайриқонунӣ кор карданд, издиватса мекунанд, ҷавоб мегӯянд иншоаллоҳ. ба ҳамин хотир бародари азиз, хоҳиши бародаронаи ман ҳамие ки лайк монед, ҳатман фикр дар комментари бизанед ва дар канал подписатсия кунед. иншоаллоҳ рӯзои наздик 100 000 подписчик мешавем. баъд як чиз дигар бародари азиз, айни ҳол дар шаҳри Москва дар метрои Люблино ҳастем. бародари дар ҷои ҳиҷомамон ҳастем. ин номраи ҳиҷомам мебарад бародари азиз. ва дар иҷа номраи авиакассаи хидмон мебарад бародари азиз. билетҳои самолёт ба тамоми дуниё дар кӯтоҳ мешавад. дар ин номра занг бизанед ва дар ҳиҷома барои ин номра занг бизанед бародари азиз. иншоаллоҳ рӯзои наздик китоби қуръона иншоаллоҳ миёрем. ҳар бародаре ки ҳиҷома меояд як китоби қуръон тӯҳфа мекунем ва 100 китоби гуфтем касе ки ҳиҷома меояд намеояд як китоб тӯҳфааш. бародари азиз, боз ҳам мегӯм ҳазор раҳмат ва миннатдорам барои дастгиритон, барои лайктон, барои подписатсия кардагитон. беҳад падиш кард, беҳтарин кардесен рӯзои охир. аддуши ҳазор раҳмати калон. боз мегӯм бародари азиз, ҳамин хел падиш шавад. ай тарафи ман тӯҳфо аллоҳи меҳрубон ҳамавақт нигаҳбондон бошад. худованд барори кор насибтон гардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.